Анора дона мекард, ёру нигоҳ намекард, чизе мекард, намекард, дилакма адо мекард. Баландтон калом. Аввал бачахон мегирад, баъд домод. Баъд ғулом. Аз рӯи шунидамон, шумо бо ким, кадом овозхони бону муносибати ошиқона доред? Ин саволо дар не. Ман аз хурдӣ ки дар даруни санъат будам, медидам, чӣ хел ай пишти духтарбозию чи шата мехӯрдан санъаткоро, тоба мекардам. То ҳол накардам ягон духтарам арӯс барои гирифтан ё арӯс барои. Зулфони ту буд аз ман, чашмони ту буд аз ман, шабҳои ту буд аз ман, лабҳои ту буд аз ман. Шарики барномаи мо ҳастанд ширкати дорусозии Софсавдо. Агар шумо худро фарбеҳ ё хароб кардан хоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати Софсавдо муроҷиат кунед. Салом, бинандагони азиз, мухлисони барномаи «Чеҳраи ошино». Меҳмони навбатии мо ҳастанд овозхони ҷавону хушсадо, овозхоне, ки дар як муддати кӯтоҳ бо садои хуб ва таронаҳои дилнишинаш дар дилу дидаи мардуми тоҷик ҷо гирифтааст. Азизхони Ризо ҳастанд. Сараввал меҳмонро ба студия, ба барномаи «Чеҳраи ошино» хушомадед мегӯем ва ташаккур мекунем, ки даъвати моро пазируфтед. Зинда бошед. Салом арз мекунем ба кулли бинандагони барномаи шумо ва миннатпазирем, ки шумо моро қадр карда, ба ин барнома даъват кардед ва мо имрӯз дар шоҳидии ҳамаи шумо иштирок дорем дар барнома. Саломат бошед. Ва мо дар аксар барномаҳое, ки дар сомонаи Ютуб аз ҷониби рӯзноманигорон ба навор гирифтаву пахш карда мешаванд, бештар ҳунармандони машҳур, ба қавли ситораҳои санъати эстрадаро даъват мекунанд, аммо барномаҳои мо аз барномаҳои онҳо куллан фарқ мекунад. Мо дар баробари ҳунармандони машҳур ҳунармандони ҷавон, овозхонҳое, ки аввалин қадамҳои худро дар ҷодаи ҳунар мемонанд, нафароне, ки воқеан ҳам истеъдод доранд, садои хуб доранд, мисли шумо, дар барномаи худ даъват мекунем. Ва ростӣ, шуморо ман чанде қабл як таронаатонро дар сомонаи Ютуб тамошо кардам бо номи «Анори дона» ва дар чандин тарабхонаҳо, дар нақлиёти ҷамъиятӣ, дар мошинҳо, хулас, дар ҷойҳои фитафурӯшӣ дидам, ки ҳамин тарона бениҳоят зиёд пахш мегардад. Ва чун пурсон шудам ва дидам, ки ин тарона таронаи шумо будааст, ва мехостам атрофи тавлиди ана ҳамин тарона каме суҳбат дошта бошем, ки чӣ гуна ҳамин тарона эҷод шуд. Аслан тарона моли ман нест. Ин байни халқ дар Инстаграм, дар сомонаҳои интернетӣ бисёр паҳн шуда буд. Танҳо оғозаш, ҳамун куплети якумаш мехонданд бародаро аз Хуҷанд бо дигар бародаро бо гитор, ва ман хостам ҳамин сурудро ба тарзи нав, ба сабки услуби худ пешниҳоди мухлисон гардонам. Давомашро сохтам, оҳанги давомаш, суханоша танзим кардем, дигаргуна кардем ва бо Илҳом Муродов, танзимгари беҳтарин, мо маслиҳат кардем. Танзими ҳамон кас аст. Ва пешниҳод кардем ба мухлисон. Фикр накардем, ки хуб қабул мешавад, аммо дар асл Яъне боварӣ надоштед, аммо аз ҷониби мухлисон хуб қабул карда шуд. Аслан мешавад ҳолатҳое, ки баъзе таронаҳоро ҳунарманд ба чашм намегирад, назараш намегирад, ё ин ки дар вақти навор, сабти клип хароҷоти кам мекунад, аммо тарона миёни мардум маҳбубият пайдо мекунад. Ва мешавад ҳолатҳое, ки ҳунарманд 3-5 ҳазор доллар сарф мекунад барои як тарона, аммо миёни халқ маъруф намегардад. Ва агар имконият бошад, ба хотири болидагии мухлисон чор мисра ана ҳамин таронаро замзама мекунем, баъдан суҳбатро идома хоҳем дод. Майлаш. Лаби ҷӯшиштан ояд ёдам омад, сухан санҷидан ояд ёдам омад. Сухан гуфтӣ, сухан аз ман шунидӣ, сухан гуфтӣ, сухан аз ман шунидӣ, ба лаб хандидан ояд ёдам омад. Анора дона мекард, ёрум нигоҳ намекард, анора дона мекард, ёрум нигоҳ намекард, чизе мекард, намекард, дилакма адо мекард. Саломат бошед. Ва аз рӯи шунидамон, шумо имрӯз дар Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунед. Мо тӯли 5 сол шуд дар консерватория таҳсил мекунем, таҳсили илм мегирем бо устодони хуб, бо нафароне, ки чашмраси мардум ҳастанд, санъаткорои хуб, аз ҷумла Баҳодур Неъматов, Бурҳон Маҳмадқулов, Хушнуд Шарипов ва дигар профессорое ҳастанд, ки моро дарси овоз медиҳанд. Дар кадом ришта таҳсил мекунед? Дар риштаи сарояндаи эстрада, вокал мехонем, овозхони эстрадӣ. 5 сол шуд, имсол хатмкунанда ҳастем. Бале, ва дар ҷодаи ҳунар ба кӣ тақлид мекунед ва устоди худ киро мешуморед? Чун ман бо эҷодиёти ҳунармандони Бохтар, шумо аз Бохтар ҳастед, ошно ҳастам. Сабки сурудхонии шумо аз онҳо куллан фарқ мекунад. Ҳар як ҳунарманд дар асл бояд, ҳунарманде, ки миёни халқ маҳбуб мешавад, бояд равияи худро дошта бошад. Агар пайравӣ карданд, дур намераванд. Ман тақлид бар ягон кас намекунам. Бештар ман фолклори афғон гӯш мекунам, фолклори Эрон гӯш мекунам, форс. Бисёр одамо мегӯянд, ки овози ман ба афғоно афғоно монанд аст. Бале, аз ҳамон хотир ман суол додам, ки шояд ки ба нафаре аз ҳунармандон тақлид мекунед. Ва аслан ҳар як овозхон, фикр мекунам, ки шурӯи кораш аз тақлид кардан аст. Тақлид кардан хуб аст, ба шарте ки ба ҳунармандони арзанда тақлид кунанд. Масалан, дар Тоҷикистон ба Сангалӣ Мирзоев, ба Зафар Аюбӣ, ба Содиқ Холов, Толиби Абдулло, Зафар Нозим Шодравон ё устод Одина Ҳошим. Вале ҳастанд ҳунармандони ҷавоне, ки ба ҳамсину соли хеш, ба ҳунармандоне, ки ҳамакнун қадам мемонанд, тақлид мекунанд. Аз нуқтаи назари шумо ҳамин чиз дуруст аст, ки ба ҳунармандони Дар ҷодаи санъат ду система аст: санъаткор аст, баъд ҳаваскор аст. Ҳаваскор аз санъаткор фарқияти ба санъаткор мехоҳад, ки чизи худашро байни халқ нишон диҳад, аммо ҳаваскор як касро дида, ҳавас карда, пайравӣ ҳамон кас, тарзи формапӯшӣ, тарзи сурудхонӣ, тарзи дастбардорӣ. Аммо санъаткори асил ҳеҷ гоҳ намегузорад, ки аз пушти як нафари дигар ба рӯи саҳна барояд. Худаш чӣ хеле ки ҳаст, ҳамон хел баромад мекунад дар назди мардум, меҳнат мекунад, суруди хуб аст, садои хуб дорад, надорад, ҳамин хел тоза баромад мекунад. Бале, мегӯянд, ки ҳунарманд бо як таронааш миёни мардум маҳбубият пайдо мекунад, шинохта мешавад ва идома эҷодиёташ, дигар таронаҳое, ки эҷод мекунад, фикр мекунам, бештари вақт барои мухлисон он қадар муҳим нест. Бештар ҳунармандон мегӯянд, ки бо ҳамон таронааш мешиносанд ҳунармандро. Ва ба фикри шумо, шуморо мухлисон бо ана ҳамин таронаи «Анори дона» шинохт ё буд таронае дар эҷодиёти шумо? Не, суруди пеш аз «Анори дона», «Ишқи дурӯғ», суханонаш аз Азимзоди Азизулло, бо ду нафар навистем, ҳамсухан шудем, ҳамфикр шудем. Бештар фикр мекунам, суруди «Ишқи дурӯғ» маро байни мардум бисёртар машҳуру маҳбуб кард, барое ки дар куҷое ки мерем, аввал ҳамон суруда бояд ман хонам, баъд дигар сурудо. «Ишқи дурӯғ». Ва худи шумо, аз ҷое шунидам, ки кам кам оҳанг низ эҷод мекунед ба баъзе ҳунармандон. Вақт бошад, оҳанг мекунем. Баъд бисёр оҳангҳои худ ман худо мекунам. Суруди «Оҳи ман» аст, боз «Мани танҳо», «Бароят бахт мехоҳам», ба наздикӣ клипаш баромад. Боз суруди «Рӯзе ба қадрам мерасӣ, рӯзе ки дигар нестам». Ба дигар ҳунармандон оҳанг? Ба дигар ҳунармандон, ба Наимҷон, бародари азиз, Шаҳриёр Давлатов оҳанг, Ҷаҳонгиру Зулайхо, Шаҳло Давлатова оҳанг. Боз дигар ҳунармандои ҷавоне ҳастанд, ки нав нав қадам мегузоранд дар ҳамин ҷодаи санъат. То ҳадди имкон ба онҳо кӯмак мекунем, дареғ намедорем. Ғайр аз сарояндагӣ боз ба ягон шуғли дигар машғул ҳастед? Шуғли дигар надорем биғайр аз ҳамин. Фақат ҳунар? Санъаткор, ҳунар. Санъат, суруд. Дода шудаем дар ҳамин равия. Ва чӣ шуморо водор намуд? Шояд дар оилаи санъаткор ба дунё омадед ё ин ки шавқу ҳаваси ягон ҳунарманд шуморо вориди ин дунёи ҳунар кард? Аз вақте ки худро мешиносам, дар дуруни ҳамин санъат калон шудаем. Мо дар оилаи зиёӣ калон шудагем, дар оилаи муаллим. Падарам худ санъатдӯст ҳастанд, донишгоҳи санъат ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм карданд. Амакҳоям ровӣ ҳастанд, дар тӯи маъракаҳо иштирок мекунанд. Аммо завқи ман аз хурдӣ, аз синфи сеюмӣ, ки дар мактаби мусиқии бачагонаи ноҳияи Кушониён дохил шудем, то синфи ҳашт ва баъдан дигар чорабиниҳои ноҳияи, вилоятӣ иштирок мекардем, озмуно. Ҳамин хел касби худро сайқал додем, чизе ки ба мо дар кор буд, гирифтем ва имрӯз дар роҳи худ истифода мебарем. Имрӯз аксари ҳунармандони ҷавон, махсусан ҳунармандоне, ки машҳур ҳастанд, дар тӯю маъракаҳо тариқи фонограмма суруд мехонанд. Ин чиз бештар боз дар ҳунармандони ҷавони минтақаи Бохтар дида мешавад. Худи шумо чӣ, тариқи фонограмма тӯйро мегузаронед 3 соат ё ин ки зинда? Як ҳунарманд гуфт, ки 80 ба 20. Шумо чӣ? 90 ба 90 ба 10. 90 фонограммаш бошад ё зинда? Не, 90 зинда. Ҳамон сурудое, ки тӯйдоро моро гӯш мекунанд, заказ мекунанд, ҳамонро чӣ мекунанд, талаб мекунанд, ки ҳамин суруда бихон дар тӯй. Ё мешавад, ки дар як тӯй чор панҷ бор як сурудо мо мехонем, як дута, ҳадди имкон сета. Дар оғози маъракаҳо мо сурудое, ки моро мешиносанд, мақсад пешниҳод мекунем. Давомаш ҳама зинда, базми зинда мекунем. Мо закаса меҳнат мекунем, нонмона ҳалол мекунем. Чун шумо дар консерваторияи миллӣ таҳсил мекунед, бояд ки зинда хонед. Агар ки шумо зинда нахонед, пас мо аз куҷо зинда мехонем? Санъаткоре, ки зинда хонда натавонад, аз худаш бовар надошта бошад, тӯя гузаронда натавонад, вай санъаткор ҳисоб намешавад. Барое ки баъзе зиндагии мардум, санъаткоро, аз пушти маърака аст, даромадшон аз маърака аст. Ба ҳамин хотир мо то ҳадди имкон кӯшиш мекунем, ки ҳамон тӯйдоре, ки моро заказ мекунанд, розӣ кунем шуда. Ва шудааст ҳолате, ки дар тӯй фонограммаи шумо мурда бошад ё дар толори консертӣ, ё тӯйдор аз шумо норозӣ шуда бошад? Не, тӯйдор розӣ нашудааста, нофаҳмӣ байни навозандаҳо шудааст. Мешавад, ки барвақттар мп3-ро сар метаҳанд ё асбоб мечаспад, асбоб чӣ мекунад, шарманда мекунад. Хеле ҳолатҳо мешавад дар ҳама. Фонограмма ҳаминаш безеб аст. Зинда ҳама вақт хуб аст, ҳунарманд метавонад, ки тағйири ритм кунад, тағйири суруд кунад, аммо фонограмма намешавад. Интизор мешавӣ, кай он суруд ба охир мерасаду суруди дигарро мехонӣ. Баъд аз хатм чӣ ният доред, чӣ нақшаҳо доред? Баъд аз хатм ягон донишгоҳи дигар мехоҳем бисупорем, санъатро давом диҳем то ҳадди имкон, то ҷое ки Худованд обрӯ метиҳаду иззат метиҳад. Ва баъдан фикр мекунем, ки дигар ба ҷуз санъат, барое ки пеш аз дохил шудан дар консерватория ман дар ҳама соҳа худро санҷидам. Аввал падарам розӣ набуд санъаткор шавам, мехост, ки ман тарҷумон шавам. Ба як гуфтае, ки чанд сол аз саҳна дур шудем дар вақти таҳсили мактаб, боз худам бисёр завқтар дар ҳуқуқшиносӣ доштем. Дар маркази миллӣ тестӣ супоридем ҳуқуқшиносӣ, 480 балл нагузаштем. Ҳамраи ман 319 балл гузашт, ман 480 балл нагузаштем. Фикр мекардам, ки Худованд нахост, ки ман санъат дар насиб. Мо вақте консерватория омадем, экзамен гуфтан, иншо мегирем. Савол ҷавоб мешавад, тести компютер мешавад. Ман иншо бояд се варақ менавиштам, ман шаш варақ навиштам. Бо аз ҳама пеш баромадам, бо ҳамроҳи муаллим тафтиш кардам ҳамон навистагиҳои дигар донишҷӯра. Ба гуфти гапҳо, ки нуки қалам қати мо консерваторияи миллиро гузаштем. Ҳамин қадр чи обрӯ ёфтем аз пушти санъату аз пушти ҳам донишгоҳ буд ки. Бале, ва қабл аз овозхон шудан ба ягон кори дигар машғул будед? Пеш аз шурӯъ кардани сарояндагӣ мо ровигӣ мекардем. Ба ҳайси ровӣ? Ба ҳайси ровӣ дар аввал дар чорабиниҳои ноҳиявӣ, вилоятиву дигару дигар, мактаб, ва баъдан оҳиста оҳиста ба тӯю маърака гузаштем бо бисёр ҳунармандо: Фаридуни Хуршед, Наимҷон, Шаҳриёр, устоди бузургвори мо Давлатманд Холов, аз мардони ҳамин санъате ки худашонро нишон доданд дар ҳамин санъат. Мо камеам бошад гирифтем як ғизои маънавӣ. Бале, ва худи шумо ҳунармандони тоҷик бештар киҳоро гӯш мекунед, эътироф мекунед ҳамчун ҳунарманди асил? Ҳунарманди асил устоди азизи мо Давлатманд Холов, Зикрулло Ҳакимов, боз Иззат Шарифӣ, оҳангҳои хуб месозанд. Бисёр ҳастанд: Сангалӣ Мирзоев, Содиқ Холов, ки онҳо мактаби худро дар ҳамин санъат тоҷик гузоштаанд, ки дигар касо пайравӣ мекунанд, тақлид мекунанд, сабки худро доранд. Масалан, мегӯянд, ки сабки Содиқӣ, сабки Сангалӣ Мирзоев. Санъаткор дар ҳамон вақт ғолиб мешавад, ки мактаби худро гузорад, яъне пайравони худро дарёфт кунад, дар ҳамон ҳолат ғолиб шудааст. Пойдор мемонад, номи ӯ дар таърихи санъати тоҷик мемонад. Ва фикр мекунам, ки ҳанӯз оиладор нестем. Не, оиладор нестем. Вале реклама даем, гуфти. Ва аз рӯи шунидамон, шумо бо ким кадом овозхони бону муносибати ошиқона доред. Ин саволо дар кор нест. Ҳамин саволо қизиқиш ҳамино. Ва нуқтаи назаре ҷой дорад, ки аксари ҳунармандоне, ки қадамҳои нахустини худро дар ҷодаи санъат мемонанд, сарпарастон онҳоро сарпарастӣ мекунад, таронаҳову клипҳошонро омода мекунад ва махсусан духтаронро, ва вақтҳои охир писаронро ҳам муд шудааст. Худи шуморо ягон нафар, шояд ягон духтари сарватманд сарпарастӣ Не, мекунад? То ҳол нашудааст, ки ман аз ягон духтар ба маблағи калон талаб кунам барои санъат. Маблағи калон не, маблағи кам чӣ? Не, хеле ҳеҷ. Кам, кам маблағ гирифтед? Абдураҳмон, аз мухлисоне мухлисон ҳастанд, ки кӯмак мекунанд? Кӯмак мекунанд, дар ғарибӣ ҳузур доранд. Бародари мо акаи Набиҷон, акаи Наҷибулло, бародари худам акаи Истаҷон ҳастанд, бародарое ки дар ҳама ҳолат маро мефаҳманд, дастгирӣ мекунанд, аммо то ҳол нашудааст, ки ман сарпарасти махсус. Сарпарасти махсус. Мо бештар, чӣ хеле ки қайд кардем, мо бисёр вақт даромадам аз тӯй аст. Ман ки ай худам боварӣ дорум, бисёр вақт ҳамин тӯй моро чӣ мекунанд, ҷобаҷо мекунанд корубора. Баъд ҳастанд, дастгирӣ бисёр карданд. Наворбардори беҳтарини мо Бобоҷон Гулов, Азимҷони Алиҷон ҳастанд, бародаро дар ҳама ҳолат моро мефаҳманд. Баъд Зафари Раҳимзод, танзимгари беҳтарин, композитор, аввали қадамҳои дар санъат гузоштем бо ҳамон нафар гузаштааст, бо дастгирии ҳамон кас. Бо айни ҳол бо студияи беҳтарин Панҷшер Медиа ҳамкорӣ дорем. Ҳастанд бародарои қадрдон, ки дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи мо ҳастанд, яъне ки қанати мо ҳастанд. Бале, ва шояд ки шумо метарсед оиладор шавед, ки ҳанӯз мехоҳед, ки сарпараст пайдо кунед. Барои чӣ ман савола медиҳам, ки ман ҳунармандеро медонам, ки то замоне ки оиладор набуд, сарпараст дошт ва ӯ сарпарастӣ мекард, суруду клипҳову консертҳояшро зуд зуд пешниҳоди мухлисонаш мекард, ва чун ӯ оиладор шуд, сарпарасташ аз сарпарастии ӯ даст кашид. Аз ҳамин сабаби надоштан мо зуд зуд рӯи саҳна намебароем, дер дер мебароем. Не ки аслан дар худу маъқул нест. То ҳамун суруд дар дили худам ҷо нашава, то ҳамун суруд қати ман салому алейк накунам, ҳамун суруд қати ман гап назанам. Ман оҳангои худам қати гап мезанам. Ҳар як чиз касби худша нағз ки бина, муошират мекунад, шабу рӯз оҳанга такмил метад, дигаш мекунад исусу. Аз ҳамин сабаби надоштани сарпараст мо дер дер рӯи саҳна мебурем, аммо фикр мекунем, ки ҳам дер дери хубшам хубе. Вале ки дер дер барои шумо розӣ шуда метавонед, ки оиладор шудани санъаткорон то андозаи карьераи онҳоро мекушад? Не, чаро дар карьера ҳамсари ояндаи ҳунарманд бояд дар карьераш умуман дахолат накунад? Ман дар назар дорам, масалан, нафароне ки сарпарастӣ мекунанд. Не, ман аз хурдӣ ки дар даруни санъат будам, медидам, чӣ хел ай пишти духтарбозию чи шата мехӯрдан санъаткоро, тоба мекарданд. То ҳол накардам ягон духтарам. Шумо дидед, онҳо кардан. Оқибаташ пушаймонӣ овардан, оқибат надорад ин корҳо. Ҳар як чоҳкан зери чоҳ, ягон гард таи об намемонад, ҳамаш ғубор болои об мебурояд. Хайр, одаме ки метавона мекунад, камо ки наметавонем, намекунем. Касе метавонад, ош шавад. Касе ки метавонад. Ё ба қавли барои оиладорӣ гӯен, мо дар шахсияти худам ҳоли мо омода нестем барои оиладор шудан, барое ки дар хона камбудиҳои зиёд аст, бародармон бояд хонаи дигар кучонем. Вале фикр мекунам, дӯстдошта дорем. Не, дӯстдошта надорем. Баъд ин қадар таронаҳои пурсӯз, ошиқона, ҷудоӣ баҳри кӣ месароед? Хайр, то шамол нашад, барги дарахт намеҷунбад. Буд, буд, дар гузашта буд, айни ҳол рафт, аз дигаре шуд. Ма ба раҳи худам, вай барои зиндагии худаш. Гуфти ҳамон ки ошиқон ҷудо ҷудо, ёрон ҷудо ҷудо, ошиқон ҷудо ҷудо. Ва сабаб мумкин ҳамун дарду сӯзо ки ҳамун буд, ки ма мисол ба ин мартабаву ба ин сурудҳои беҳтарин пешниҳод кардем, аммо ҳозир дӯстдошта надорем. Бале, ишқ метавонад, ки аз як инсони оддӣ шоир созад, овозхон. Бисёр чӣ месозад. Бале. Қаҳрамон бисозад. Маҷнун ишқ намешид, маҷнун ин қадар сол ё Фарҳоду ҳама ин сабаби ишқ аст, дарди ишқ аст, ки номашон абадӣ мондааст, таърих мондааст. Не ки фикр мекунам, ҳозир ишқи асосӣ нест, на дар писар, на дар духтар. Ман хе писар ҳастам, ба гардан мегирам, ки ишқи ҳақиқӣ пойдор намемонад. Не ки барои оиладор шидан ҳоли фикр накардем, ҳоли худам омода нестам. Агар не, падару модар розӣ ҳастанд, ки оиладор шем, не ки ман олим то Яъне Азизхони Ризо гуфтанӣ аст, ки ба ишқу ошиқии имрӯзаи ҷавонон, махсусан духтарон, боварӣ надорад. Ҳам духтарон, ҳам писарон. Духтарон аллакай дунё ки дигар шудааст, асри 21, асри техникаву технология. Гапу чаби бачаҳо намегзарад. Бачаҳоам ҳастанд, ки бо як кас намемонанд. Аз сатҳҳо як нафараш хуб мебарояд. Хеле шуд, боз дар гирди атрофи ишқ фикрам, ақидаам накардем. Яъне гуфтаниед, ки Азизхони Ризо, овозхони ҷавон, то андозаи машҳур, соҳиби мухлис ҳасту то ҳол ба қавли мухлисон ё подписчикони канали мо арӯс надорам. Барои чӣ иқрор намешавед? Метарсед ё чанд нафар ҳастанд, аз яке метарсед, ки сири дигарашро фош кунед? Не, арӯс барои гирифтан ё арӯс барои шумо гирди атрофи Шумо арӯс ҳам барои гирифтан мефаҳмеду, ҳам барои Не, мақсад ки арӯс чанд хел мешавад. Арӯс барои гирифтан, барои оиладоршавӣ бошад, оле то ҳол мо ҷустуҷӯ карда. Барои оиладоршавӣ надоред, барои вақтгузаронӣ ҳаст. Як вақтгузаронӣ бояд як кас боша, ки муниси қавл боша, як як. Азизхони Ризоро оқибат иқрор кардем, ки доранд дӯстдошта, шояд нафареро, ки камака кам бошад, дар дили худ як зарра ҳаст. Ва барои болидагии хотири мухлисон аз Бародари азиз, хоҳиш мекунем, ки чор мисра ягон таронаи ҷадиди ошиқона барои ошиқон месароянд, баъдан боз суҳбатро идома медиҳем. Як суруд айни ҳол мо дар донишгоҳ мехонем, тайёр карда истодаем барои хатмкунӣ. Бисёр дар худам мақбул аст, ҳамонро мехоҳам хонам. Аз ёд баровардӣ он ёри ҷавониро, бемори ғами худро хушдори ҷавониро. Аз ёд баровардӣ он ёри ҷавониро, бемори ғами худро хушдори ҷавониро. Зулфони ту буд аз ман, чашмони ту буд аз ман, шабҳои ту буд аз ман, лабҳои ту буд аз ман. Зулфони ту буд аз ман, чашмони ту буд аз ман, шабҳои ту буд аз ман, лабҳои ту буд аз ман, Худоё. Саломат бошед. Ин ёде аз ишқи ҷавонӣ буд, фикр мекунам. Суханҳоро худатон навистед? Не, ин оҳанг аз композитор аст, суханам аз як шоири дар ёдам нест. Ҳаминро мо омода карда истодаем барои корҳои дипломӣ. Яъне шумо барои кори дипломӣ, ҳимоя кардани рисолаи хатм мегӯянд, суруд таҳия мекунед, суруд месароед? Зиёда аз ҳафт суруд ба роял, фортепиано ва дута ба минус. Зинда месароед? Зинда месароем. Баъд он ҳунармандони ҷавоне, ки ман мебинам, имрӯз консерватория мехонанд ё хатм кардаанду овоз надоранд, онҳо чӣ хел хатм мекунанд? Садои хуб надоранд. Ҳаст санъаткоре, ки садои худододӣ дорад, ҳаст санъаткоре, ки дар рафти такмил додан пайдо мешавад. Ҳар кас аз худ вобастагӣ дорад. Ҳунармандони имрӯз рӯи саҳна, ки машҳуранду бидуни фонограмма зинда суруд хонда наметавонанд, онҳо чӣ хел хатм мекарда бошанд консерваторияро? Дар консерватория то ҳадди имкон медонам, то ман ба ин 5 сол омаданам чанд нафар хатм кард. Ҳамон нафарҳо буданд, ки дар тӯли 5 соли таҳсилшон як бор рӯи саҳна набаромада буданд. Бо консерти сольный додем, танҳо консерти гурӯҳӣ додем. Мегӯям, ку ҳар кас дар худаш ҳаракат ки кунад, овозам пайдо мешавад. Хай, ва ё бисёруш меғалтанд аз курс, бисёруш ё ин ки бо баҳои се тамом мекунанд. Баҳои се дипломашон, мисол, дигар дар ягон ҷо кор намеяд. Дар ягон ҷо мо вақте ки тамом кардем, моро роҳхат метиҳанд ба ансамблҳои Ориё, ансамбли Дарё. Ансамблният доред, ки фаъолият кунед баъди хатм, ё ин ки ба дигар касб кор мегузаред, ё ин ки гуфтед, ҷои дигар таҳсил мекунед? Хуб, мебинем. Агар ки шароиту зисти зиндагонӣ дар шаҳр хуб шуд, кор мекунем. Рафту ягон сарватманде пайдо шавад, гӯяд, ки Азизхон, мана дар маркази шаҳр ба шумо сехонагию панҷхонагӣ медиҳад, ба шумо мошин мехарад, медиҳад, ҷои кор медиҳаду Азизхон, суруд нахон, дигар тарки саҳнаи ҳунар кун. Ин хел ҳолатҳо дар ман бисёр шудагӣ аст, ака Абдураҳмон. Ман ҳангоме ки якум курс будам, суруди «Шикасти дил садо дорад надорад» баровардем, будан ҳамхе як хонуми зебо ҳамроҳи гулдухтараш: «Мо дар шаҳри Москва хона дорем, фалон фалон мисбадон дорем, дар Гулистон чорхонага дорем, бачахони ман мешавай», ҳамхели мақсаду чизо. Аввал бачахон мегираду, баъд домод. Баъд ғулом. Ман қабул накардам. Домод дар дар хонаи ма бест коруборта бин, мо аз Москва то ҳадди имкон дастгирӣ мекунем, маблағ равон мекунем, коруборта пеш бар. Мара нагуфтанд, ки бас ку, лекин ҳам як бурдаи ноне, ки аз санъат меёбем, мо шукргузорем. Дигараш ҳамун бой буданам ба худаш. Вақте ки нафаре ба шумо кӯмак мекунад, сарпарастӣ мекунад, ба қавле ки шумо мисли мурғе ки дар қафас мемонед ва шумо нахостед, хостед ки озодона фаъолият кунед, а? Ҳамин хел аст, ака, вақте ки гирифтӣ ё гап ки задӣ ва маҷбур ҳастӣ хоҳӣ ки ба нахоҳӣ гуфтаи вай муттаҳам кунӣ. ҳастӣ. Ва шарти навбатии барномаи мо шарти нав аст. Мо кӯшиш мекунем ҳар як барнома ба ҳунармандон шартҳои ҷадидро пешкаш кунем ва дар ин ҷо ду қутича ҷойгир шудааст. Дар ҳар ду қутӣ номи як мевагӣ навишта шудааст. Шумо аллакай пай бурдед, ки дар яке аз қутиҳо себ аст ва дар қутии дигар банан аст. Ва шумо аз ҳамин ду қутӣ якеро интихоб мекунед. Агар себ ё банан бошад, дар давоми 20 сония бояд ки шумо аз уҳдаи хӯрдани ана ҳамин мева ба хубӣ бароед. Шумо омода бошед, агар шурӯъ мекунем. Кӯшиш мекунем, чи Барномаи мо банантон калон буда. Барномаи мо хубиш ҳамин аст, ки аз барномаи мо боз чизе хӯрда меравед. Дар барномаҳои қаблӣ низ ҳунармандон ҳар чиз мехӯрданд. Марҳамат, омода бошед. Ҳамин ҳардуша аз ҳар ҷиҳат якча интихоб кунем. Якташа. Якш банан, якш себ. Яке ҳардуша бигирем, чи? Шумо мехоҳед ки ҳам себро хӯред, ҳам бананро? Хай, ҷуфт бо хубтар ине ки ай банантон дилам камтар дур меравада. Калон аст. Тамошобино, шумо бад нафаҳмед. Бале, ин ҳазл аст, шӯхӣ аст, ба хотири болида гардонидани хотири шумо аст. Вале шарти барномаи мо ҳамин аст, ки якеро интихоб мекунед ва дар барномаҳои қаблии бинандагон эрод гирифтанд, ки мо меваҳоро дар лаган намеорем ва дар рӯи мизи мо салфетка нест. Мана дар ин барнома мо меваҳоро ҳам дар лаган овардем, ҳам салфетка барои шумо. Агар омода ҳар кунем. як эродои тамошобинон агар ба назар бигирем, барномаро дигар баргузор мумкин накунем. Хай, ягон кор бекам набошад. Хай, мо мегирем, ана мешам. Ана мекутира. Дар 20 сония як бананро хӯред. Ман гуфтам Аро, чӣ ки метарсиде, омад бар ба сарам. ба шумо ҳамин банан писанд омад, мана дар насибатон боз ҳамин банан. Марҳамат, омода бошед. Сонияҳоро мебинем. Дар давоми 20 сония Азизхони Ризо ҳамин банани зебову хӯрданиро нӯши ҷон мекунад. 1, 2, 3. Кане бинем, шумо аз уҳдаи хӯрдани банан ба хубӣ мебароед ё Манижа? Бомаза аст. Аз уҳдааш баромад? Не. Чанд сония шуд? 32. 32 сония. Бинандагон, аз ин чӣ гунае ки шумо дидед, бояд ки Азизхони Ризо дар 20 сония бананро мехӯрданд, аммо мутаассифона Хай, ман гуфтум бананро калон. Мо барои ҳамин банани калон овардем, ки шумо аз уҳдааш набароед, ба ҳар ҳол ош шавад. Аз 20 Раҳмат. сония зиёд шуд. Шартро иҷро кардед. Ба ҳар сурат ташаккур мекунем, ки аз шарт даст накашидед. Ва дар охири барнома ба мухлисон, ба бинандагони канали Тоҷикон Груп ва махсусан ба мухлисони худ чӣ таманниёт доред, чӣ гуфтаниёт доред? Ба тамоми шунавандагон ва тамошобинони канали Тоҷикон Груп, ки якум бор аст дар ин барнома иштирок дорем, ҳамкорӣ дорем ҳамроҳи дӯстон, тамоми хушиҳои дунёро таманно мекунем. Бигузор, ки хонаашон ҳамеша серӯз қурӯзӣ бошанд. Аз ин пас мо ҳамкориро сахттар мекунем, хубтар мекунем. Ва ба мухлисони худам, нафароне ки моро мешиносанд, қадр мекунанд, гуфтанистем, ки Ҳар он заҳмату меҳнате, ки мо шаб нагуфта, рӯз нагуфта талошу кӯшиш мекунем, барои шумо аз мухлисон. Сурудҳои нави маро ба наздикӣ интизор бошед. Сурудҳои хуб, ошиқӣ, шӯх пешкаши шумо мегардонанд. Дар куҷое бошед, тансиҳат бошед, хонаобод бошед. Шумо ҳам, ака, тансиҳат бошед. Зинда бошед, хушомадед. Меҳмони барномаи мо буданд овозхони ҷавону боистеъдод Азизхони Ризо. Барномаи «Чеҳраи ошино» буд аз канали «Тоҷикон Груп». Ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. Хайр, то барномаҳои дигар.